Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали нави мо. Дар имрӯза мо дар якчанд мошинҳо равон кардем ки баҳри шумо пешкашон мекунем. Opel Hatchback ҳастааст. Соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ, бензин, объём мотораш 1.6 простой, коробкаш механик. Чашкиёш задагӣ пусидагӣ надоштаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Балонош 80%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархша 38,000 сомон мегӯяд. Номерашон дар рӯи экран ҳастаи, метавонед дига маълумоташа ҳисоби мошин бигиред. Мезгарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки соли баромадаш 1995, сӯзишвориш газ, бензин, объём мотор 1.8 литр, коробкаш механика. Мошин состоянияш беҳтарин, балонош 80%. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Нархша 23,000 сомон мегӯяд. Номераш дар рӯи экран ҳастае, метавонед дига маълумоташа ҳисоби мошин бигиред. Мезгарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexi ҳастае ки соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин, газ, светиш мокри асфалт, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархша 13500 сомон мегӯяд. Номерашон дар рӯи экран ҳастае, метавонед занг бизанед, дига маълумоташа ҳисоби мошин дастрас кунед.